ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар маҷлиси ҳафтавори назоратии раиси шаҳри Панҷакент масъалаҳои муҳим таҳлилу баррасӣ гардида дар назди роҳбарони масъул супоришу вазифаҳои нав гузошта шуд. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. пас аз шунидани гузориши муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин, оид ба рафти даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шунида шуда, доир ба ин масъала ҳисоботи раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр шунида шуд ва супориш дода шуд, то аз ҳисоби фаъолони маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамъиятҳои деҳот гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда, миёни даъватшавандагон ва волидонашон корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ба роҳ монанд. ҳамчунин доир ба ҳамин масъала пешниҳоди мақомоти прокуратура таҳлил ва баррасӣ гардида, барои ҳалли камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, ҷамъиятҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр супориши қатъӣ дода шуд. дар идомаи ҷаласа гузориши муовини раиси шаҳр Дӯстбойзода Хисрав оиди омодагиҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти ҷашнӣ шунида шуд. иттилоъ дода шуд, ки ба муносибати ин санаи муҳими таърихӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. раиси шаҳри Панҷакент ба масъулони соҳаҳои дахлдор супориш дод, то ҷиҳати бунёди иншоотҳои ҷашнӣ соҳибкоронро дастгирӣ намоянд, зеро бо саҳм гузоштан ва бунёди биноҳои баландошона иншооти таъиноташон гуногун аз ҷониби сохтмончиён намои шаҳру деҳот боз ҳам ободу зебо мегардад. ҳамчунин гузориши муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода оиди маъракаи обуна ба матбуоти даврӣ шунида шуда, шахсони масъул вобаста ба ин масъала вазифадор карда шуданд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷиҳати беҳтар ба роҳ мондани сатҳу сифати таълим дар донишкада ва коллеҷҳо, баррасии муроҷиати шаҳрвандон, фаъолияти ширкатҳои сохтмонӣ, бартараф кардани савдои кӯчагӣ, бунёди майдончаҳои варзишӣ, иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ, чароғонкунии шаҳр, тоза нигоҳ доштани мавзеъҳои истироҳатӣ, насби шиору овезаҳо, иҷрои нақшаи андоз, кишти такрорӣ, ҳисоботи масъулонро шунида, барои дар вақти муайяншуда бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта супориш дод. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Молҷон Холов. дар шаҳри Босонияи Панҷакент ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ бо суръат ҷараён дорад. зимнишиносоӣ бо рафти корҳои сохтмониву васлӣ дар иншооти шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулинро асосан бо сифати план ва дар муҳлати пешбинишуда ба истифода супоридани иншоот ҷалб намуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти корҳои таъмирӣ дар маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ шинос гардида, бо роҳбарият, кормандон ва сохтмончиён суҳбат намуд. иттилоъ дода шуд, ки ҳоло корҳои таъмирӣ ҳам дар дохили бино ва ҳам дар намои берунӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент ба роҳбарият ва кормандони марказ дастур дод, то ба корҳои ободонӣ дар ин бино диққати махсус зоҳир карда шавад ва барои кормандону муштариён шароити хуби корӣ ва хизматрасониро ба роҳ монанд. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент аз бинои собиқ клуби Ватан дида намуд. иттилоъ дода шуд, ки чанд сол пеш бино ҳамчун хонаи фарҳангӣ бо баргузории маҳфилҳои адабию фарҳангӣ ва кинотеатр фаъолият мекард. раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон супориш дод, то бино мутобиқ ба тарҳи нави нақшаи генералии шаҳр сохта шуда, гирду атрофи
бино аз партовҳо тоза карда шавад. дар идомаи боздид раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти меҳмонхонаи сайёҳ шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки дар меҳмонхона имкониятҳои хуби сайёҳӣ фароҳам буда барои мизоҷон тамоми шароитҳо фароҳам мебошад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба роҳбарияти меҳмонхона супориш дод то гирду атрофи биноро сабзу хӯрам гардонанд ва барои меҳмонону сайёҳон хизматрасониҳои хуб дастрас бошад. идомаи барнома дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 шаҳри Панҷакент мулоқоти номзад ба вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии Вашани 4 бо интихобкунандагон доир шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 шаҳри Панҷакент мулоқот бо номзади кумиҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент барои интихоботи миёнадаврӣ ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент сардори шӯъбаи илми донишкадаи омӯзгори тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Гулпарӣ Шарифова баргузор гардид. мулоқотро аъзои комиссияи интихоботии шаҳрӣ сарвари осорхонаи ҷумҳуриявии таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ Мақсуд Мизробзода оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод ки дар асоси қарори иҷросияи маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз 21 июли соли равон ба ҷои вакили ваколати намояндагиаш ба анҷом расида аз тарафи кумиҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии Вашани 4 номзадии сардори шӯъбаи илми донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Гулпарӣ Шарифова пешниҳод гардид. шахси боварноки номзад ноиби ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон Фотима Сироҷзода ба ҳозирин дар бораи зиндагинома ва фаъолияти омӯзгорӣ ва илмии номзади арзандаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба вакили маҷлиси намояндагони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии Вашани рақами 4 Гулпарӣ Шарифова маълумоти муфассал дод ва изҳор дошт ки дар рӯзи интихобот ки санаи 17 сентябри соли равон баргузор мешавад интихобкунандагон ба тарафдории номзади арзандаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон райҳои худро медиҳанд. дар ин мулоқот раиси кумиҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода ширкат варзид ва бори дигар изҳор намуд ки мо итминони комил дорем ки дар рӯзи интихобот санаи 17 сентябри соли равон интихобкунандагони ҳавзаи интихоботии Вашани 4 ба тарафдории номзади арзандаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент омӯзгори шинохта номзади илм сардори шӯъбаи илми донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Шарифова Гулпарӣ овоз медиҳанд. дар назди иштирокчони ин мулоқот номзад ба вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии рақами 4 Вашани Гулпарӣ Шарифова пиромуни барномаи пеш аз интихоботии хиш сухан гуфт ва изҳор намуд ки тамоми ҷаҳду талошҳои хишро барои рушди ҷомеа ва пешрафти илм ва маориф равона хоҳад кард. мо итминони комил дорем ки мардуми шарифи шаҳри Панҷакент интихобкунандагони ҳавзаи интихоботии Вашани рақами 4 санаи 17 сентябр ба тарафдории номзади кумиҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Гулпарӣ Шарифова якдилона овоз медиҳанд. тамошобинони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед. хайр.